наздикони алиҷони ализода навраси 15 сола ки дар куштори бераҳмонаи ду ҷавонӣ аз худаш бузург муттаҳам мешавад, ба худ иқрори ӯ шубҳа доранд. умуман тавар зада наметавонад. умуман чӣ хел вай бачи 26 сола мисол ки вай бача бо боксёр будай. ба гуфтаи ин падар, фарзандаш дар нахустин мулоқот ба онҳо гуфтааст зери шиканҷаву таҳдид гуноҳро ба гардан гирифтааст. писарам ба ман нақл кард ки вақте ки маро ба адел дуровардан задан ки ту ҳамин корро ба кала мегирӣ, агар ки ба кала намегирӣ мо мисол ҳамин гуҷае ки мисол сезон баранта уҷадам азоб метиҳимта бояд ту ҳамин корро ба кала гирӣ. баъд дигар гурдаки ноболиғ маҷбур ба кала мегирад. ботур тағоев аз қавли фарзандаш мегӯяд дар ин куштор 4 нафари дигар даст доранд ва мақомот бояд қотилони асосиро пайдо кунанд. ё ҳамун клиентҳошон буден ҳамун ҷо меомаден, ҳамун кадом вақте ки ҳамин мисол бача ман обозӣ мерафта бачаро медидед ҳамун ҷо. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон моҳи июли соли равон бо пахши як гузориши телевизионӣ аз куштори бераҳмонаи ду ҷавоне хабар дод ки дар он гумонбари асосӣ алиҷон ализода гуфта мешуд. дар он алиҷон макони кушторро нишон дода даст доштанашро дар ин ҷиноят тасдиқ намуд. наздикони ду ҷавони кушта шуда ҳам бовар надоранд ки дар ин ҳодиса танҳо як навраси 15 сола даст дорад. гуфтам ки ту дурӯғ мегӣ. дар инҷа гуфтагӣ я дар ариза навистагӣ ки ман 3 табар задам. ҳатто вай писар намедонад ки худаш чанд табар задагӣ, барое ки ин кора кардагӣ неста. ҳо ҳаст хушай вақте мумкин обозӣ кардагия ки ҳамин ҳолатҳо шидагия, ҳамин ҳодиса шидагия, ин писарака қапидагӣ гуфтагиам ки ба кала бигӣ, мо мақсад пули калон ваъдаш кардагиан, ягон чи 5 сол мешини мебурой. гӯши бачаи мара я алиҷон тоқа наметавонад бурида, гӯши бачаам буридагӣ ҳастай, корча қатӣ иҷа задагӣ ҳастай. алиҷон мега 3 табар задагим, бачаи ман захм шуда 4 табар задагия. дар ҳамин ҳол мақомоти умури дохилӣ ва додситонии ноҳияи варзоб алиҷони ализодаро гумонбари асосии ин куштор дониста ҳар гуна шиканҷа ва таҳдидро нисбати ӯ рад мекунанд. феълан ин парванда дар тафтиши муфаттишони додситонии ноҳияи варзоб қарор дорад. мақомот барои халал нарасондан ба ҷараёни тафтишот шарҳи бештар надоданд.